асрориддин розиқов, писари зиндонии сиёсии тоҷик ва узви раёсати олии ҳизби наҳзати исломии тоҷикистон зубайдуллоҳи розиқ аз ҷониби кормандони кумитаи давлатии амнияти миллӣ боздошт шудааст. худи зубайдуллоҳ розиқи 76 сола ба ҳуҷраи ҷаримавӣ дар зиндон интиқол ёфтааст. баъди фаъолшавии мухолифон дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз ҷумла баромадҳои пайҳами раиси паймони миллии тоҷикистон муҳиддин кабирӣ ва маъракаи талаби истеъфои эмомалӣ раҳмон аз ҷониби пойгоҳи ислоҳ, фишор болои хонаводаи мухолифин, зиндониёни сиёсӣ ва фаъолони дохили кишвар шиддати нав гирифтааст. ҳисомиддин зубайдуллоҳ, писари зубайдуллоҳи розиқ, ки дар аврупо паноҳанд аст, аз боздошти додараш аз ҷониби кормандони кумитаи давлатии амнияти миллӣ ва интиқоли падараш ба ШИЗО хабар дода гуфт: асрориддинро рӯзи 25 июн кормандони кумитаи давлатии амнияти миллӣ бо сабабҳои номаълум боздошт кардаанд. бо ин боздошт ғазабашон паст нашудааст ва падари пирашро, ки яке аз зиндониҳои сиёсӣ аст, дирӯз ба ШИЗО, ҷое ки зиндониҳоро ҷазо медиҳанд, бурдаанд. сабабаш ин ки аз ҷои хобашон китоби қуръон ва антисептик дарёфт кардаанд. ҳисомиддин розиқов ба паём гуфт, ки аз бародараш талаб карданд дар муқобили дастгоҳи наворбардорӣ ҳизби наҳзати исломии тоҷикистонро террористӣ ва раису фаъолони онро хоину ватанфурӯш эълом кунад, аммо ӯ розӣ нашудааст. ҳисомиддин мегӯяд, бародараш таҳти шиканҷаи шадид қарор дорад ва тибқи иттилои расида имрӯз 29 июн бояд ба боздоштгоҳи муваққатӣ интиқол дода шавад. боздошти асрориддин тибқи гуфтаи бародараш дар кӯча сурат гирифтааст. тибқи иттилои манобеи паём, ҳоло хонаводаи аксари фаъолони мухолиф таҳти фишори шадиди мақомот қарор доранд ва бештарашон ба идораҳои амнияту пулис эҳзор шуда, аз онҳо наворбардорӣ шудааст. омӯзгорони шаҳри Кӯлоб шикоят карданд, ки 3 моҳ боз маош нагирифтанд ва зиндагиашон ниҳоят вазнин шудааст. номаи дастаҷамъии омӯзгорони ҷамоати зиракии шаҳри Кӯлобро ҳафтаи гузашта нашрияи СССР чоп кардааст, ки дар он омӯзгорон аз нагирифтани маош шикоят доранд. омӯзгорон изҳор доштанд, ки зиндагиашон ниҳоят вазнин шудааст ва суол гузоштанд, ки чӣ кор кунанд. дар номаи омӯзгорон омадааст, ки ҳамарӯза тавассути воситаҳои ахбори омма мебинему мешунавем, ки сатҳи зиндагии мардум рӯз аз рӯз беҳтару хубтар мешавад, вале сатҳи зиндагии мо омӯзгорони шаҳри Кӯлоб айни замон ниҳоят вазнин шудааст, зеро чанд моҳ шуд маош нагирифтаем. телевизионҳо ҳар рӯз таъкид менамоянд, ки барои гирифтор нашудан ба беморӣ хӯроки серғизо хӯрем. оё бемаош хӯроки серғизо харидану хӯрдан мумкин аст? зикр шудааст, ки дар ин муддат касе ба омӯзгорони шаҳри Кӯлоб на хайре кардаасту на кӯмаке. нашрияи СССР таъкид кардааст, ки масъаларо бо иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Кӯлоб вализода Абдуқодир Исуф дар миён мегузорад ва изҳори умед намудааст, ки мушкили пардохти пурраи маоши омӯзгорони Кӯлоб шаҳр ҳал мегардад. дар нимсолаи аввали соли 2020 танҳо дар ҳудуди вилояти Хатлон 11 хонандаи мактаб худкушӣ карданд, ки дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта 3 маврид бештар аст. ҳарчанд волидон изҳори бехабарӣ аз сабаби худкушии фарзандонашон карданд, равоншиносон ҳодисаҳоро бештар ба афсурдагӣ аз ҳад зиёд ва ҷанҷол дар оилаҳо рабт медиҳанд. ба иттилои расмӣ, аксар наврасоне, ки дар ним сол дар вилояти Хатлон худкушӣ карданд, духтарон буда аз 15 то 17 сол доштаанд. дар пажӯҳише, ки соли 2017 аз тарафи Бунёди кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид ва бо номи таҳқиқи ҳолатҳои равонии атфоли моил ба худкушӣ анҷом шуд, муайян карданд, як сабаби аслии қасди ҷони худ кардани наврасону ҷавонон бетаваҷҷӯҳии волидон, бехабар будан аз ҳолу дунёи онҳо ва дур будан аз навозишу меҳрубонӣ мебошад. аксар наврасоне, ки дар назарпурсии 3 сол пеш Бунёди кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид ширкат карданд, ба суоли чаро ҳамсолонашон қасди худкушӣ мекунанд гуфтаанд, волидон онҳоро дарк намекунанд ва аз ҷониби касе дастгирӣ намешаванд. аммо коршиносон бовар доранд, ки бештари ҳолатҳои худкуширо мешавад пешгирӣ кард. ба иттилои расмӣ, ҳар сол дар Тоҷикистон садҳо мавриди худкушии сокинонро сабт мекунанд. додситони кул Юсуф Раҳмон моҳи апрели имсол дар Маҷлиси Миллӣ гуфта буд, ки соли гузашта дар кишвар 632 мавриди даст ба худкушӣ задани шаҳрвандонро сабт карданд.
از این شماره 104 نفرشان نابالغ و 170 نفرشان جوانانی از 18 تا 25 ساله بودند. دادستان کل این رقم‌ها را تشویش‌آور خوانده گفته بود که تاجیکستان برنامه مخصوصی پیشگیری از خودکشی و سوءقصد خودکشی را قبول کرده است. اجرای این برنامه تا سال 2023 در نظر است. این هم در حالی است که وقت‌های اخیر در بین کلانسالان نیز حالت‌های خودکشی افزایش یافته است. به خودکشی دست زدن کلانسالان را روانشناسان به تنگ بودن روزگار و ناچار ماندن در حل مشکلات زندگی، عدم جای کار و مشغولیت می‌دانند. در اشقاباد و شهرهای دیگر ترکمنستان ورقه‌های ضد حکومتی با عکس‌های پرزیدنت قربانگلی بردیمحمدов و نوشته‌های گم شو، گمبول و دوست یعنی آگری پیدا شده است. نماینده گروه تشبسکاری که ورقه‌ها را پهن می‌کند به آژانسی ترکمنیوس گفته است کاسه صبر مردم لبریز شد. تشبسکاران گفتند می‌فهمند که این عملشان خطرناک است و در صورت بازداشت جزای سخت خواهند گرفت، ولی تحمل این رژیم و بی‌طرف بودن به ناعدالتی‌ها دیگر ناممکن است. ترکمنستان یکی از کشورهای پوشیده در آسیای مرکزی است. در آنجا تنها رسانه‌های دولتی کار می‌کنند. در شاخص آزادی مطبوعات که هر سال گزارشگرانی بدون مرز نشر می‌کند، ترکمنستان در آخر روی خط و همگی یک زینه پیش از کره شمالی است. قربانگلی بردیمحمدov ماه دکبر سال 2006 پس از مرگ پرزیدنت خودکامه پیشین سفرمراد نیازov زمام قدرت را در ترکمنستان به دست گرفت و تا حال به این کشور پوشیده کمترین تغییرات وارد کرده است. مخالفان حکومت ترکمنستان و سازمان‌های حامی حقوق انسان او را همواره به سرکوب دیگراندیشان تنقید می‌کنند. در فضای سیاست صدای جدید. رادیوی پیام. علم، فرهنگ، نوید. رادیوی پیام. مشورت، بحث، گفت و شنید. در تمام دنیا روی رسانه اینترنتی رادیو پیام .net